саломи зебоӣ, саломи ошноӣ, саломи пурмуҳаббат. саломи пурсадоқат. ҳамаи ин саломҳо дар ин субҳи зебои ватан барои якояки шумо тамошобинони азизу арҷманди телевизиони Баҳористон. бозам барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳар чун нур дар хонадони шумо меҳмон гардидааст. бале бинандагони гиромӣ, ин барнома саросар аз бахшҳои ҷолибу рангоранг иборат аст ва пеш аз ҳама мақсади ин барнома боз ҳам сайқал додани дониш, зеҳн ва рушди кӯдакону наврасон аст. хуб бинандагони гиромӣ, бо чанд лаҳзае аз фароғат бо шуниндани як суруд инҷо ба барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳар ҳусни оғоз мебахшем. صدای عشق ز پنج خطه میرسد پیام دوست، ز پنج رود میرسد ثنای عشق، ثنای عشق جاودانه وطن، یگانه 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 وطن، ثنای عشق جاودانه وطن، یگانه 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 وطن، یگانه وطن وطن. همال مهر پرتوی جمال توست، جمال نور جلوه جلال توست، فروغ آفتاب به زوال عشق، فروغ آفتاب به زوال توست، ثنای عشق جاودانه وطن، یگانه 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 وطن، ثنای عشق جاودانه وطن، یگانه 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 وطن، یگانه وطن وطن. دیار زنده دار شان و شانی ما، نشانی و نشانی آریانی ما، زمینی و آسمانی و عرفانیش، بهاری چهار فصلی به خزانی ما، یگانه وطن وطن، یگانه وطن وطن، وطن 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 وطن. аз 14 то 18 октябри соли 2022 дар пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе бозиҳои 16-уми Делфи ҷавонони кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор мегардад. бояд қайд кард ки бозиҳои Делфи кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил аз соли 2002 бо қарори шӯрои сарони Иттиҳоди давлатҳои мустақил гузаронида шуда, ташкилкунандагони он сарони давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Кумитаи байналмилалии Делфи, созмонҳои миллии Делфи мебошанд. дар назар аст ки дар ин чорабинӣ зиёда аз 400 нафар истеъдодҳои ҷавон аз 10 то 25 сола аз тамоми кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил
иштирок мекунанд. Ва бояд бигӯем ки шаҳри Душанбе пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон бори аввал аст ки мизбони ин чорабинии сатҳи байналмилалӣ мешавад. ва бояд қайд кард ки чорабинии мазкур аз рӯи номинатсияҳои гуногун баргузор гардида истеъдодҳои гуногун аз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар он иштирок менамоянд. раванди ин чорабинӣ тавассути васоити ахбори омма ба таври васеъ инъикос меёбад. бинандагони азизи телевизиони Баҳористон, бори дигар субҳатон бахайр. Ин идомаи барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳар аст. дар ҳошияи баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. пайваста иштирокчиёни ин озмун ба барномаи мо ташриф меоранд ва имрӯз низ ду нафар ба барномаи мо ташриф оварданд. бале дуруст аст ва имрӯз низ ба барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳар меҳмонҳо ташриф оварданд ки бобо Калонзода Фараҳноз, хонандаи синфи ҳафтуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 ноҳияи Варзоб. бояд қайд кард ки Фараҳноз иштирокчии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст мебошад. инчунин Фараҳноз дар даври минтақавӣ низ ғолиб гардидааст. ва меҳмони дигар Нозимов Умар, хонандаи синфи сеюми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 ноҳияи Варзоб ҳастанд. бинандагони гиромӣ, Умар низ иштирокчии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст мебошанд. хуб, шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. ташаккур, субҳатон бахайр. саломат бошед. воқеан бинандагони гиромӣ, хуб аст ки дар оилаҳои имрӯзаи тоҷик бародарону хоҳарон умуман аъзои оила мехонанд, мутолиа мекунанд ва дар озмунҳои саросарӣ ки яке аз онҳо озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок мекунанд. ва имрӯз апа ва додар Фараҳноз ва Умарҷон меҳмони барномаи мо шуданд. биёед оғоз мекунем аз Фараҳноз ки чӣ омодагӣ дидааст ба ин озмун ва чӣ қадар то имрӯз шеъру афсонаву ҳикояро аз худ намудааст. донишан дар дил чароғи равшан аст, ваз ҳама бад бар тани ту ҷавшан аст. ман бобо Калонзода Фараҳноз, хонандаи синфи ҳафти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 ноҳияи Варзоб мебошам. тӯли 3 сол аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти вачагона ва афсонаҳои халқи тоҷик иштирок карда истодаам. саломат бошед. хуб, биёед оғоз мекунем боз ҳам аз як шеъри хуб дар васфи ё ватан ё модар, чун аз шеърхонӣ маълум мешавад нутқи худи иштирокчиёни ин озмун. ман мехоҳам ки дар бораи Тоҷикистон як шеър қироат намоям. хуб, марҳамат. мо тоҷикон як оламем, ҷамъу парешон бо ҳамем, дар ин замини файзбор аз файзи меҳраш хӯрамем. эй Тоҷикистон ҷони мо, эй марзи пурэҳсони мо, ту хонаи умеди дил, ҳам қиблаи имони мо бо садоқат зиндаем, мо бо муҳаббат зиндаем, ишқи ватан дар синаҳо мо бо рафоқат зиндаем. эй Тоҷикистон ҷони мо, эй марзи пурэҳсони мо, ту хонаи умеди дил, ҳам қиблаи имони мо. хуб, бинандагони гиромӣ, аз чунин шеърхонии кӯдакон бармеояд ки онҳо дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ имрӯз ба воя мерасанд. бале, ба саволи аввали мо посух надодед ки чӣ қадар афсонаву ҳикоя ва ё чистону тезгӯяк аз худ кардаи дар номинатсияи бачагона.
ман зиёда афсонаҳои халқи тоҷик зиёда аз 400 асар ва шеърҳоям 115, зарбулмасалҳо, латифаҳо 50 то ва рубоётҳою ғазалҳо ва ғайраро мутоилаа кардаам. барои анами интихоби афсонаҳо, ҳикояҳо, шеърҳо бароятон кӣ кӯмак мекунад? ба ман падарам бисёр кӯмак кардааст. хуб ба шумо ки падаратон кӯмак мекунад, пас ба додаратон ки кӯмак мекунад? ба додарам низ бошад, падарам кӯмаки зиёде расондааст. шумо кӯмак намекунед? не, ҳардуямон ёрӣ мерасонем. саломат бошед. Дар мактаб ки ёрӣ мерасонад, оё аз ҷониби мактаб барои шумо дастгирӣ мешавад ё не? бале, аз ҷониби мактаб ба мо китобхоначӣ ва дигар муаллимон кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки ба мо ҳар гуна китобҳоро ёфта диҳанд, то ки мо онҳоро нағз аз худ кунем. ва ба додарам бошад, муаллимаи ӯ Мирзоева Муҳаббат ёрӣ мерасонад дар мактаб. саломат бошед. аз ин бармеояд ки ба он нафароне ки иштирокчии озмунҳои ҷумҳуриявӣ ҳастанд дар мактабҳо имконияти ҷиддӣ дода мешавад. саломат бошед. ва бинандагони гиромӣ, дар ҳақиқат ҳам зарур аст ки роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти миёна, умуман он нафароне ки иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст мебошанд, дастгирӣ ёбанд, чун онҳо обрӯи ана ҳамон муассисаҳои таълимӣ ва шаҳру ноҳияҳо ҳастанд. ғолибияти онҳо на танҳо ғолибияти худи онҳо, балки ғолибияти ҳамон муассисаи таълимии омӯзгорон ва шаҳру ноҳияҳо мебошад. саломат бошед. бисёр ҳам хуб аст. мехостем ки чанд соле аз Умар бипурсем. хуб, марҳамат. Умар балангӯягро гир. чун қаблан мо гуфтем ки Умар низ иштирокчии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст мебошанд. аз рӯи кадом номинатсияшон борманд мекунед? аз рӯи номинатсияи адабиёти бачагона. чӣ қадар шеър, афсона, ҳикоя аз худам додед? ман 125 то шеър аз ёд кардам ва 70 то чиштон ва 50 то занбурмашал, тезгӯяк, чиштон, занбурмашалро аз худ кардам. хуб, метавонед як шеър барои мо қироат кунед? бале. тоҷикистони зиҷон ширинтарам, тоҷикистони ба ҷону дилбарам, мисли тифли дӯст медорам туро, аз ту ояд бӯи шири модарам, дӯст дорам чашмаҳову руди пурмашти туро, боғу роғи пурзи эҳсони туро, дӯст дорам ҳар ниҳоли сабзи ту, ҳам бадахшон ҳам зарафшони туро. саломат бошед. хуб, дар синфи сеюм мехонед? бале. хуб, дар синфи сеюм мехонед, ин қадар шеъру аз худ кардед, ин қадар ҳикояву афсона, мушкил нест? не. мушкил нест яъне? бештар кай китоб мехонед? ман бештар дар вақтҳои истироҳат китоб мехонам. хуб, бисёр хуб аст. инҷо рӯйхати афсонаҳо ҳастанд, хеле афсонаҳои зиёд. хуби марди сахӣ, инҷо ҳикоя, мактаби кӯҳна, хеле зиёд. ягон ҳикояи хурдакакро метавонед ҳоло нақл кунед? бале. хуб, марҳамат, бинандагон мунтазиранд. ман аз азизи азиз мехоҳам як ҳикоя бигӯям. туфли дар даруни сандуқи як туфлие ба пӯи ашу танг буд. ашу мехост онро бипӯшад, аммо дар пӯчааш танг буд. баъд аз нисфи рӯзӣ ба кӯча баромада туфлиро пӯшид ва ба пӯяш кушод шуд. боз як рӯзи дигар ба пӯяш танг шуд. сабаби инро нафаҳмид ва ба назди падараш рафт, то ки бифаҳмад ки барои чӣ як рӯз туфли ба пӯяш танг мешаваду як рӯз туфли ба пӯяш мувофиқ мешавад. ва ба назди падараш рафту ҳама чизро нақл кард. падар китоб мехонд, аммо яке сарашро ҳам аз китоб намебардошт ва ба писараш гуфт: писарам, туфлиро чапа напӯш. саломат бошед. ҳикояи хуб ва шавқовару хандаовар низ буд. саломат бошед. хуб, Умар, дар баробаре ки фанҳои мактабиро хуб мехонед, бароятон интихоби шеърҳо, аз ёд кардани афсонаҳо душвор нест?
نه همین قدر که من اینها رو میخونم برای من همه اینها مشکل نیست. پدر و مادرم آموزگارند و به من کمک میرسونند، کمک خیلی زیاد. سلامت باشید. خوب از این برمیآید که اویلای آنها سراسر اویلای زیایی، اویلای فرهنگی، یعنی بگوییم خطا نمیکنیم، چون فرزندان آنها الکی 2 نفر اشتراکچی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است میباشند. و بینید بیننده گرامی که در اینجا روی خط هم فرهناز و هم عمرجان آورده شده است، چند صحیفه پر از شعر و ربایی و حکایه و افسانه و چیستان و تزگویک ها است که این از مطالعه، از کوشش و تلاش آنها درک میدهد. واقعا آفرین به شما، آفرین به استادانتان، آفرین به والدانتان که شما را تربیت میکنند. خب فرهناز و عمر اینجا برای تابع تماشابینان و ما رو بریده کردن. شما میتوانید یک تای لطیفه گویید؟ بله. به برقی معلمه از دله میپوشد برای چی وظیفه خونگیت رو اجرا نکردی؟ دله جواب میدهد دیروز برق خونی ما رو کشتند. معلمه گفت پس این قدر شب تو چیکار کردی؟ با پدرم فیلم تماشا کردیم. واقعا این حالت ها هست که بعضی از آدمان دروغ میگویند ولی خودشون خود را فحش میکنند. بله خود را فحش میکنند، یعنی خود پای نمیبرند از دروغ گفتهشان. سلامت باشید. خوب مرحمت فرهناز. میخواهم که درباره درس آخران نام یک لطیفه گویم. مرحمت. درس آخران بود یک پسرک بود که او به درسهایش تیار میشد، اما وقتی که معلمه به او سوال میدهد که درسی از همه به تو شوق‌آور کدام درس است، او میگوید درس آخران. یک تا دیگر هم گویم مکتب نمونوی باید چگونه باشد؟ باید همیشه درش بسته باشد. بله واقعا درست است. در مسائل تعلیمی همه گونه کودکان و نورسان رو مشاهده کردن ممکن است و امروز خود ما هم مشاهده میکنیم. این رو فکر میکنم پنهان کردن نمیشود. سلامت باشید. از این حکایه هم برمیآید. من میخواهم که درباره زبان شعر قرائت نمایم. خوب مرحمت. قدیمی و جوانی تو، خوش آهنگ و روانی تو، چو بحری بیکناری تو، بدوری ای معنی کانی تو، زبانی مادری ای ما، زبانی مادری ای ما، زبانی سعدی و حافظ، زبانی رودکی هستی، به ما علم و ادب آموخت، ز دوری کودکی هستی، زبانی مادری ای ما، زبانی مادری ای ما، شوی تا باز بوراتر، خوش آهنگ و گواراتر، تو را پاکیزه می دارم برای حرمتی مادر، زبانی مادری ای ما، زبانی مادری ای ما. سلامت باشید. بسیار هم یک شعر خوب در وصف زبان بود. بله خوب فرهناز، شما عین حال از دور ناحیوی آزمون گذشتید و راه یافتید به دور منطقوی آن. چه آمادگی ها دیده ایستادید؟ من در دور منطقوی آماده خیلی جدی دیده ایستادم، چون که باید همیشه آدم وقتی که مطالعه میکند و همین اثرهای خوانده‌اش زیادتر شدن میگیرد، او هم باشد ذهنش براتر شدن میگیرد و او باشد کارهای خوب را بسیارتر یاد گرفتن میگیرد. سلامت باشید. یعنی که شما الکی آمادگی جدی دیده ایستادید. بله. و من برای شما توصیه میدهم که حتما آمادگیتون رو جدی بینید، چون ما نیز سالهای قبلی که در هنگام ثبت در کتابخانه ملی تاجیکستان دور جنبسته آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است برگزار میگردید، دشوارتر بود انا همین دور از دورهایی که در ناحیه و حتی منطقه برگزار میگردد. از این رو باز هم توصیه میدهم که خوبتر طلبات در هر دور دیده جدی‌تر خوبتر آماده شوید. من میخواهم که یک چند تا چیستان گویم. مرحمت. یک پارچه زمین داشتیم، تخمی سیاه کاشتیم، با عقل خود شناختیم، با چشم خود بدیدیم. جواب این چیستان چیست؟ دانش؟ بله، جواب این چیستان کتاب است. بله سلامت باشید. باز یک تا دیگر. شاه دارد، افسر دارد، وزیر و عسکر دارد، اما این مملکت نه، تاج و تخت و شهرت نه. این بازی شهمات است؟ بله. سلامت باشید. شما اینجا بازی شاهمات گفتید. من هم برای شما یک معما گویم میابید.
бале. кунҷкоби нусратро бисёртар. кадом аспро мо бардошта метавонем? шумо бозии шоҳмот гуфтед. ҳамин аспе ки дар шоҳмот аст бардошта мешавад. бозии шоҳмот дар он яке аз ҳамон ваяш асп мебошад, метавонӣ ана ҳамонро бардошт. боз як муаммои дигар мегам. офарин, посухи шумо дуруст буд. чист ки онро тайёр карда мешаваду хӯрда намешавад? шумо фикр мекунам ҳар рӯз аз мактаб меоед ҳамин корро анҷом медиҳед. Тайёр дарсро тайёр карда мешаваду хӯрда намешавад. бале, саломат бошед. воқеан бинандаи азиз, наврасоне ки имрӯз меҳмони барномаи мо ҳастанд ҳушёр ва зирак мебошанд. аз ин бармеяд ки онҳо бисёр мутолиа мекунанд, мехонанд ва ҷустуҷӯ мекунанд. саломат бошед. хуб, агар боз навбатро ба додари худ, яъне ки Умарҷон медодӣ. хуб, Умарҷон. дар ин барнома Умар бисёр камгап аст ва намехоҳад бо мо. марҳамат Умарҷон, агар ту ҳам чистон донӣ, ин минбар минбари шумо аст. телевизиони Баҳористон телевизиони худи шумост. барои сайқал додан, барои яъне ки муаррифӣ кардани ҳунар ва истеъдоди худи шумо аст. хуб, тезгӯяк медонед? бале мегӯед? бале шаби шанбе шамол шуд, шамолагаш шимол шуд. шаби шанбе шамол шуд, шамолагаш шимол шуд. шаби шанбе шамол шуд, шамолагаш шимол шуд. яъне ин тезгӯяк. як то дигар гӯям. дар ҷангал паланг дидам, паланги ланг дидам. дар ҷойгар паланг дидам, паланг дидам. дар ҷойгар паланг дидам, паланг ланг дидам. саломат бошед. як то дигар бигӯям. акнун чистон гӯед? чистон мебинед? бале чистон гӯед, каме само саргардон шавад. ду шох дорад он набуз, номаш буд. ҷавоби чистоно бигӯ. як боригар. ду шох дорад он набуз, номаш буд. тарбуз? не, тарбуз не. пас чӣ бошад? бори дигар бигӯед. ду шох дорад он набуз, номаш буд. троллейбус бошад? бале саломат бошед. само ҳар рӯз аз донишгоҳ бармегардӣ бо троллейбус, вале надонистӣ посухи ин саволро. саломат бошед. воқеан ҳам чистон метавонад ки зеҳни одамро ба кор дарорад. ва бинандагони гиромӣ, кунҷкобро дар вуҷудон зиёда бале, меояд. хуб аст ки кӯдакону наврасон бештар чистону муаммоҳоро аз худ карданд. офарин ба шумо. латифа медонед? бале кане? дучархасаворӣ писар аз назди модараш бо дучарха чунон шах мегузашт ки модар мегуфт писарам эҳтиёт кун, боз нағалтӣ. баъд писар мегӯяд модарҷон, шумо ғам нахӯред, маро бинед бе даст меонам. як овози чизе баромад. модар ғамгин шуд ва гуфт писарам ту ягом чист шудааст. баъд писар бо овози баланд дозада гуфт модарҷон бинед, ман бе дандон меонам. саломат бошед. офарин. боз як то медонед? дигар бигӯям. хуб, марҳамат. куртаи танг. як духтарак ба модараш мегӯяд модарҷон, курта ба ман танг аст. модар мегӯяд духтарҷон, барои он ки ту варо аз калад надаровардаӣ. яъне онро аз остинаш пӯшидааст. саломат бошед. воқеан хеле хуб аст. ин лаҳзаҳо мехостам ки боз барои мо Умарҷон як шеъри хуберо қироат мекард. модар шеъри эраҷ мирзо гӯянд маро чун зод модар. пистон ба даҳон гирифтан омӯхт. шабҳо бари гавҳораи ман бедор нишасту хуфтан омӯхт. як ҳарф ду ҳарф ба забонам алфоз ниҳоду гуфтан омӯхт. дастам бигирифту по ба по буд то шеваиро рафтан омӯхт. пас ҳастии ман зи ҳастии ӯст, то ҳастаму ҳаст дорамаш дӯст. саломат бошед. офарин. хуб, Умарҷон, ба ҳамсолонатон ки айни ҳол шуморо тамошо доранд, чӣ тавсия медиҳед? ман ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам ки мо бояд бештар китоб бихонем ва доно бишавем. мо бояд аз ҳама беҳтар китоб бихонем, на ин ки нодон бошем. китоб як чизи беҳтарин аст, одамро доно мекунад. агар мо китоб нахонем, нодон мешавем.
одамоне ки китоб мехонанд ҳама бояд китоб бихонанд ва мисли мо омада дар ҳамин ҷо худашонро бишанҷанд. саломат бошед, офарин, беҳтарин суханҳо. Худатон дар оянда кӣ шудан мехоҳед? Кадом касбро интихоб мекунед шумо? ман дар оянда мехоҳам ки духтур ва муаллим шавам. хуб, бори аввал аст ки мешунавам ки як нафар як бурад ду касби хеле ҳам муҳимро ки ҳардуаш ҳам душвор аст интихоб кардааст. Саломат бошед. хуб, биёед суханро боз ҳам ба Фарҳаноз медиҳем. ман мехоҳам якчандро зарбулмасал гӯям. хуб, марҳамат. буз агар хирман кӯбад ҳоҷати барзагов не, меҳр дар чашм, аз хурдон хато, аз калонон ато, сабр кунӣ, аз хӯра ҳалво мепазад, аввал бубин ҷои худ, баъд бимон пои худ, аввал кор, баъд гуфтор, дониш дар калла, на дар сала. Ва мехоҳам аз Юсуфҷон Аҳмадзода як шеърашро гӯям. хуб, марҳамат. санҷоб, шери Юсуфҷон Аҳмадзода. буд набуд санҷоб буд, дар мулки панҷоб буд, ирка буду гул буд, нӯзу нӯзаш мул буд, ҳарчи диҳӣ не мегуфт, гар натиҳӣ те мегуфт, рӯзе очаш ош пухт, оши шула мош пухт, санҷоби мо ноз кард, нахӯрду арроз кард, ошаки ту шӯр гуфт, худат бару хӯр гуфт, ногаҳ омад як боша, рабуд табақи оша, санҷоб гуфт чӣ гап шуд, модараш гуфт аҷаб шуд. саломат бошед, офарин. дар ҳамин лаҳзаҳо само қариб ки фаромӯш кунем ки аз ин ифтихорномаҳое ки бо худ овардаанд ва диплом пурсон шавем. аз куҷо ба даст овардед ин ҳама ифтихорномаву дипломро? ман саю кӯшиш карда дар озмунҳои гуногун иштирок карда намин ифтихорномаҳоро ва сертификату дипломҳоро яъне ки сазовор ба даст овардам. саломат бошед. ин ҷо аз Умарҷон низ ҳастанд? бале. саломат бошед ва воқеан ҳам бовар дорам ки дар оянда низ ҳоло чун наврас ҳастед, ҳоло дар ин синни сол ки ин қадар дастовар доред, бовар дорам ки солҳои оянда боз бо дастоварҳои зиёдтару хубтар меояд. ана ҳамин ҷо боз меҳмони барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар мешавед. хуб, инҷо фаромӯш кардем, аз Фарҳаноз мепурсидем ки дар оянда кадом касбро интихоб мекунад. марҳамат. ман мехоҳам ки дар оянда рове яъне журналист шавам. оҳо, агар чунин бошад, марҳамат, биё месанҷем. кане барномаро оғоз кун. барномаи субҳгоҳи Сафои саҳар. салом бинандагони азиз, субҳатон бахайр. ман Фарҳаноз мехоҳам ки бо ҳамроҳи шумо барномаеро пешкаши шумо гардонам. барномаи Сафои саҳар пешкаши шумо гардонам. метавонед ки чанд калимаи зебое дар бораи модар бигӯед? бале, модар аз 5 ҳарф иборат аст. ҳар як ҳарфи он маънии хоси худро дорад. ме меҳр, о одоб, де дил, а ақл, ре раҳм мебошад. бояд ҳамеша мо модари худро эҳтирому ҳурмат бикунем, чунки модар ганҷи бебаҳо аст. ва ман мехоҳам дар бораи модар ду мисра шеъре қироат намоям. ту монанди замин яктои модар, ту монанди замин танҳои модар. саломат бошед, офарин. воқеан ҳам аз уҳдааш хуб баромадед ва тавсия медиҳам ки пайваста бо муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон дар ҳамкорӣ бошед ва ин ҳунари худро сайқал диҳед. телевизиони Баҳористон низ минбари ана ҳамин гуна кӯдакони зираку донову истеъдодор аст. хуш омадед бори дигар ба барномаи мо. хуб, биёед тавсияҳои шуморо барои ҳамсолонатон мешунавем. ман ба ҳамсолонам тавсия додани ҳастам ки пайваста китоб хонанд, чунки одамоне ки нодон ҳастанд онҳоро тавассути китобхонӣ одам доно мешавад ва бояд мо ҳамеша китоб бихонем, чунки китоб ганҷи бебаҳо мебошад ва хираду ақли мо агар ки ҳамон қадар китоб зиёд хонем, ҳамон қадар ҳам зиёдтар мешавад. ҳар моҳ яъне ҳар як ҳафта агар ки мо ҳар рӯз китоб бихонем 10 саҳифаӣ, қариб дар як моҳ мо як китобро яъне аз худ карда ба охир мерасонем ва китобро бояд мо пайваста мутоила кунем, чунки китоб ганҷинаи бебаҳост. хуб, айни ҳол метавонед ягон китоби дӯстдошта дошта бошед ва ба тамошобинони азизи телевизиони Баҳористон онро ҳамчун тавсия пешниҳод кунед.
бале, қариб ки ҳамаи китобҳо хеле хуб ҳастанд ва ба мо тарбия омӯзанд, яъне ки ба мо панду ҳикмат ва бисёр чизҳоро медиҳанд ва китоби Одина, Мактаби кӯҳна, Марги Судхӯр ва ғайраҳо бошанд, хеле хуб аст ва ман инҳоро ба ҳамсолони худам тавсия медиҳаму аз китобхонаҳо дастрас карда мутоилия кунанд. гуфтаҳои шумо баромад ки шоир ва нависандаи дӯстдоштаи онҳо Садриддин Айнӣ будааст. бале бале, саломат бошед. ва бинандагони гиромӣ, воқеан ҳам дуруст аст ки фуруғи коинот аз офтоб аст, фуруғи одамият аз китоб аст. хуб, имрӯз мо мушоҳида кардем фуруғи ана ҳамин апа ва додаро ки аз ноҳияи Варзоб ташриф овардан ба барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар, яъне Фараҳноз ва Умарҷон, ки ҳарду ҳам дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28-уми ноҳияи Варзоб таҳсил мекунанд. ман барои шумо дар корҳои минбаъдатон муваффақиятҳо орзумандам. бовар дорам ки агар ҳамин гуна талошу ҳамин гуна зиракиву донои шумо бошад, ҳатман ғолиб мебароед. ташаккури зиёд. хуб, бинандагони гиромӣ, бо мо бошед ва аз сӯжаву бахшҳои барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар бархурдор гардед. субҳи якояки шуморо ба хайру шодӣ мегӯем, бинандагони азизи барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар. дар ин бахш мехоҳем бароятон дар бораи меваи хурданибоб ангур маълумот диҳем. ангур аз замонҳои қадим маълум аст. навъи мазрӯи онро бори аввал дар Осиёи марказӣ, Эрон, Афғонистон ва ғайра парвариш карданд. дар Тоҷикистон 236 нав аз ҷумла 193 навъи маҳаллии ангур парвариш карда мешавад, ки аз ҳамдигар бо хосиятҳои ботаникию биологӣ фарқ мекунанд. ангурро аз ҷиҳати муҳлати пухтан ба пешпазак, миёнапазак, дерпазак, аз ҷиҳати ҳосилнокӣ ба камҳосил ва серҳосил, ҳамчунин аз рӯи тобоварӣ ба касалию зараррасонҳо, хушкитобоварӣ, сармобардорӣ ва ғайра ба гурӯҳҳои гуногун ҷудо мекунанд. илова бар ин, ангур вобаста ба аҳамият шартан ба навъҳои хурданбоб барои тару тоза истеъмол намуданд. техникӣ барои истеҳсоли афшура, нӯшокӣ, ангуроб, мураббо ва ғайра, мавизбоб, пайвандӣ, ороишӣ ва ғайра ҷудо менамоянд. чунин таснифот имкон медиҳад, ки аз ангур маҳсулотҳои хушсифат истеҳсол карда шавад. баъзе навъҳои мавизбобро барои тархӯрӣ истифода бурдан, ҳамчунин навъҳои хурданибобро хушкондан ва ё аз он афшура, ангуроб тайёр кардан мумкин аст. дар нимаи дуюми садаи 19 таркиби химиявии ангур ҳаматарафа омӯхта шуд ва соҳаи нави тиб, ампепотерапия асоси илмӣ пайдо кард. ангурро бештар барои табобати бемориҳои камхунӣ, хастагии ҷисмонӣ, лоғарӣ, иллатҳои дилу гурда ва шуш тавсия медиҳанд. дар таркиби ангури тару тоза то 30% қанди зудҳазм дида мешавад. 1 килограмм ангури тару тоза, ки дар таркибаш 17% қанд аст, ба организми инсон 3 миқдори ғизои якрӯзаро метавонад диҳад. ангурро аз қадимулайём барои муолиҷаи касалиҳои гуногун истифода мебаранд. бинандагони гиромӣ, хаста набошед. Бозам субҳи якояки шуморо ба хайру шодӣ мегӯем ва ин идомаи барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар аст. танҳо ба хотири болида гардонидани таби шумо инҷо саҳифае дорем бо номи саҳнаи ҳаҷвӣ. бале, бинандагони гиромӣ, чанд лаҳза як саҳнаеро бо ҳам тамошо мекунем ва сипас боз бармегардем ба идомаи барнома. абдуллоев абдулло ҳаст? офарин. абдуллоева фарзона? нест. бектошева шукрона? инам нест. дилнозаи дусмурод? ана боз нест. розиқов юсуф? ҳаст. кане рӯзномата гирифта назди тахта буро.
اینجا ما خیر یوسف نه باز بهوی دوی قطار تورنا قطار دو تو شرم نمیداره شرم نمیداری این قدو بسته بینم اگر خوندنت همین باشد سالی 4 در صنفت میمونی یک به هم صنفونت نظر کن بینانی حکم مایده چه گویا که تو پدر اینها باشی شرمنده خوندنت همین می به درس تیاره؟ نه معلمه اینا بینیده باز شرم نداشتن نه معلمه گوش کن یوسف تو از درس من از فن من 12 تا بهای 2 داری میفهمی 12 تا باز تکرار میکنم اگر خوندنت همین باشد این سالم در صنفت میمانی بیا من با تو فقط یک سوال میگم فقط یک سوال بودو شد یک سوال اگر به همین سوال جواب دهی من با تو بهای 5 میمانم فهمیدی یوسف حتی اگر یک کلمه جواب دهی من قول میدهم در نزد همه همین همسنفونت قول میدهم که با تو بهای 5 میمانم برای یک کلمه فهمیدی؟ تیار هستی؟ خیر یوسف جان 2 کاره 2 چند میشود میدونی؟ 2 کاره 2 چند میشود؟ چند میشود؟ میدونی؟ نمیدونم معلمه چی؟ بهای 2 معلمه من جواب دادم بود چی؟ چی جواب دادی؟ چی جواب دادی؟ نمیدونم گفتم بود бинандагони гиромӣ калимаи алфавит ки онро дар забони тоҷикӣ алифбо низ меноманд медонед ки аз куҷо пайдо шудааст. Калимаи алфавит аз 2 ибораи англисӣ алфа ва бета гирифта шудааст. бинандагони гиромӣ ин ва дигар далелҳои ҷолиб агар бароятон писанд аст ва мехоҳед ки боз ҳам маълумотҳои нав ба наву ҷолибро барои худ пайдо намоед ҳатман саҳифаи навбатии барномаро пайгирӣ намоед. бахше ки ҳамкорамон раъно оймаҳмад ва тайёр намудааст тамошо намоед ва дар худ ҳисси кунҷковиро зиёдтар намоед. марҳамат тамошо мекунед. олимон то ҳол натавонистаанд мавҷудияти ҳадди ақал соддатарин шаклҳои ҳаётро дар сайёраҳои дигар исбот намоянд. бинандагони гиромӣ, дар бахши навбатӣ мо шуморо бо далелҳои ҷолибтарин дар бораи замин шинос мекунем. инак далели якум. дар асл шакли замин чуноне ки мо дар расмҳо мебинем олӣ нест. он монанди як туби аз боло ва поён андаке пахш шуда мебошад. сатҳи сайёраи мо низ он қадар ҳамвор нест, вале ин боиси ба тааҷҷуб омадани мову шумо буда наметавонад, зеро дар рӯи замин кӯҳҳо ва чуқуриҳои калон мавҷуданд. далели дуюм. рангинкамоне ки мо пас аз борон бо ҳавас тамошо мекунем на аввал дораду на охир, зеро он дар асл шакли мудаввар дорад. мо танҳо нисфи рангинкамонро мебинем ва боқимонда дар паси уфуқ пинҳон мемонад. рангинкамонро танҳо аз баландии парвози парранда ё ба воситаи ҳавопаймо пурра дидан мумкин аст. далели сеюм. 70% заминро об ташкил мекунад ва қисми зиёди он дар уқёнуси ҷаҳон ҷойгир аст.
об дар сайёраи мо назар ба замин 2 баробар зиёд аст. уқёнуси ҷаҳонӣ массаи умумии ҳамаи баҳрҳо, кӯлҳо ва уқёнусҳои дар рӯи замин мавҷуд буда мебошад. далели чорум, номи дуюми замини мо сайёраи кабуд аст. ин гуна номро аввалин кайҳонавардон ҳангоми аз кайҳон дидани сайёраамон гузоштаанд. аз сабабе ки қисми зиёди замин аз об иборат аст, вақте ки аз кайҳон нигоҳ карда мешавад, сайёра воқеан ранги кабуд дорад. далели панҷум, дар ядрои замин миқдори зиёди тилло мавҷуд аст. агар тамоми металлҳои қиматбаҳо аз қаъри замин бароварда шаванд, он гоҳ сайёраро бо қабати 45 сантиметр пурра пӯшонидан мумкин мешавад, ки ин тақрибан нисфи қадди кӯдаки 5-сола аст. далели шашум, раъду барқ яке аз гармтарин падидаҳои системаи офтобӣ мебошад. ҳарорати сатҳи он ба 25 000 дараҷа мерасад. он аз офтоб 5 маротиба гармтар аст. сайёра дар як рӯз миллионҳо маротиба қувваи раъду барқро эҳсос мекунад, аммо танҳо 5/1 он ба замин мерасад. тамошобинони азиз, ин буд якчанд далелҳои бисёр ҷолиб дар бораи сайёраи мо, ки организми зиндаи доимо тағйирёбанда ва манбаи кашфиётҳои нав мебошад. саломат бошед ва бо мо бимонед. бинандагони гиромӣ, чанд лаҳзаи пур аз фароғат ва хубе доштем бо шумо дар барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳар. ҳамеша бароятон комёбӣ, сарбаландӣ, тансиятӣ ва хонаи обод таманно дорем. кӯдакону наврасон ва худатонро ҳатман эҳтиёт кунед. ҳамеша ҷӯяндагони комёбӣ ва одамони хушбахте бошед дар ин сарзамини соҳиби истиқлол. риштаи зиндагонии шумо пур аз муҳаббату комёбӣ, саодату садоқат бошад. мо барои шумо танҳо сиҳатмандӣ, иқбол ва комёбӣ таманно дорем. бурдбориҳо насибатон гардад. рӯзи хубе дошта бошед. то субҳи дигар, хайр.